салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза мехоҳам барои шумо омода намудани як хӯриши бомаззаи бақлаҷониро пешниҳод карда бошам. Чӣ тавре дидед? 5 дона бақлаҷони миёнаро ба шакли дарозрӯя реза мекунем. Дар сухарӣ ҳамроҳ карда дар 4 дона тухм каме намак илова карда, яъне баъде ки дар сухарӣ ҳамроҳ кардем, дар тухм илова мекунему дар авғани гарм дар ҳарорати баланд аз ду тараф сурх карда мегирем. Шумо метавонед ки ба ҷои сухарӣ яъне ордро ҳам истифода бубаред. барои начинкаяш боша дӯстони азиз, сметана, кабудӣ ва чеснокро истифода мебарам. баъде ки сурх карда гирифтем, ана ҳамин гуна начинкаро дар рӯи бақлаҷон яъне мемолем. барои зебо ва бозам бомаззатар шуданаш аз барги салат истифода бурдам. помидорро ба шакли дарозрӯя реза карда дар дохили бақлаҷон яъне ҷой мекунему ба шакли рулет, ана ҳамин гуна печонида мегирем. бо ишҷо бошед дӯстони азиз, наворҳои кӯтоҳи моро пайгирӣ намоед, то ин ки рецептҳои нав ба навро дида тавонед.